салом алейкум тамошобинони муҳтарам, хоҳарони азиз, бародарони гироми қадр ва арҷманди ман. имрӯз бо амри худованди карим назди хоҳаре омадем ки дар синни 58 солагӣ фарзандаш 2 сол пеш, 1 солу 8 моҳ пеш аз дунё гузашта, 3 фарзандаш ятим мондаанд ва баъди сари соли фарзандашро додан ин кас пелинашон баромада аз хона рафтанд. ана сухан аз забони луқмон хуш аст фармудаанд бузургон. гӯш кунед ки хоҳари азиз чӣ мегӯянд. марҳамат. бача вафот кард. сола додем, пелин рафт, гуфти қувватам намераса, гудак нигоҳ карда наметавонам, ман зӯрум намераса, чӣ кали шумо нигоҳ мекунед, ман нигоҳ карда наметавонам. ва ҳамин монда рафт 3 фарзанд. гирья накунед, гирья накунед. ин хоҳари азиз дар бозори Саховат дар назди нонфурӯшо, ана гузари нонфурӯшо, ҳаминҷа аз пушти як ҷорубу як хошокбардораш ризқи рӯзӣ ёфта аз ҳар соати чанд меоем? 5 саҳар то 8 саҳар кор мекунем. бегони аз соати 5 бегоҳӣ мебиёем то бозор маҳкам шудана мерӯбе мерем. имсол набераҳотон дуташ аз рӯи нақли шумо дуташ мактабрав шуданд. Якаш сеюм мехона, якаш синфи 1, дуюм ангиш 2 солаву 6 моҳа сеюм ангиш. шумо либоси мактабӣ ёфтен? харидем либоси? қарз кардам, харидам алима. чанд қа қарздор шуд? 1000 сум зиёд қарздор шудем, харид. баъд ба ин маошино чизе ки на дастҳотон ларзида, ин хел аъзои бадантон ларзида кор мекунен, якҷои қарзаканда мекунен. чакбуд кунам. ҳамин нонфурӯшҳо ёрдам мекунам, нонетиҳад мебарам. бо ягон хайре кунад, хай мебарам ягон. шумо гуфтен ки раиси бозор ёрдам мекунад, нигоҳубин мекунад, дуо додем. ёрдам мекунад раиси бозор. ман раиси бозор ман нестам, падарша раҳмат нигоҳ мекунад. раҳмат ба падаршон раиси бозора. бисёр бачаи хубанд, манам мешиносам, бачаи ободкунанда, ояндадор ҳастанд. ҳафт пушти гузаштаашонро раҳмат кунад. ва ана ин навор барои он нафарое ки ба ман гуфтанд ки апай гули зард, мо закоти молмон бениҳоят калон аст, лекин намедонем ки закота ба кӣ бидиҳем. ана марҳамат, нафаре ки ба закоти шумо, ба ёрдами шумо бевосита ба кӯмаки шумо ниёз дорад, ба одами реалӣ мебошад. ёфтани ин модари азиз мушкил нест. бозори Саховат, гузари нонфурӯшон. апай гаварбӣ. телефонтона гап занем то шумо да занг занам. 55 33 63. як бори дигар рақами телефони апай гаварбӣ 908 55 33 63. ташаккур модари азиз, хоҳари азиз. илоҳу парвардигор мушкилотона осон кунад. худованд оҳи дили шуморо бишнава ва ятимакҳои шуморо асло беназари худ намонад. аллоҳу акбар. раҳмат.